навои обшорон, табли табиат, суруде ки дар тобишаш бархурди сангу харсангҳо, дар кафпораи рӯто бо хониши паррандаҳо дар насими дарёҳо худ як оркестри табиӣ аст. менавозаду дар ҳавояш мавҷҳо аҷаб шакл гиранд ва кӯҳпораҳо ҳаргиз нақши тамошобинро ҳам надоранд. хониши дарёҳои кӯҳиро аз бархурд ба шахҳо ба шахи дигаре бо акси садо аз дур ҳам шунидан мумкин аст. вобаста ба фаслҳои сол ин навои мудом боз пасту баланд мешаваду мавҷҳои паррандаҳо ҳам дигаргуна. вале муҳим он аст ки тавлиди ин суруди зиндагӣ худ равондармони табиат аст ки дар илми муосир онро экосистема гӯяндаш ва бо василааш моҳиёи рангубаранг дар муқобили маҷрои дарё дар шиноян ба растании гуногун мухча мебандаду гул мекунад ва дарахтони сӯзани барг рамзи ҷавонии худро ҳаргиз аз даст дода нахоҳанд. ба ин олами сабзгуна нигариста касб андеша меравад. ин дарахтон чандсола бошанд, вале маълум аст ки ин тарҳи хонаҳои зебо ҳамагӣ чанд сол пеш бунёд карда шудаанд ва то рафт дар соири дарёҳо шуморааш афзун шавад. ранги дарё ҳам дар як рӯз чанд маротиб иваз шавад ва сокинони ин мавзеи баландкӯҳ кайҳо боз онро медонанд ва соати дастиашон ҳаракати офтобу моҳ ва ҳароратсанҷ бошад, сатҳи дарё мебошад. яхбора ва тармаҳои борек сахшуда бо чашмаҳои хиромон дар кӯҳистон як ҷузъи муҳими экосистема ба шумор мераванд. охир навои обшорон аз пайкараашон бо чакочак шурӯъ шавад. арҷинак. мавзеи арҷинак аз пошнаи қаторкӯҳи ҳисор дар дараи алмосӣ оғоз шавад. ворид шудан ба ин ҳудудро кас ба якбора дигар шудани ҳаво ҳис мекунад. сабуку роҳатафзо асаби кас дар ҳол ором мешавад ва фикрҳояш ба анбӯҳи бешазорон сарозир мегардад. арҷинак як мавзеи хушбоду ҳавоест ки то охири солҳои 90 касе дар он ҷо зиндагӣ намекард. сокинонашро ба водиҳо куч дода буданд, вале дар он ҷое ки оби дарёи арҷинак бо руди дарёи шамал якҷоя мешавад, пойгоҳи зилзиласанҷии академияи илмҳо амал мекард ки имрӯз низ фаъол аст. арҷинак аз ду қисм иборат аст. аз ки поён ва боло мегӯянд. нам яке аз қитлоқҳои кӯҳистон ки дар худи кӯҳистони дараи алмосӣ ҷойгир аст. аз сатҳи бар тахминан 1500 то 1700 метра баланда. яке аз ҷои боду ҳавош аз ҷиҳати иқлим, аз ҷиҳати табиат, аз ҷиҳати ҳамаи чиз беҳад ҷои як хоси худаша дорад. барои сайёҳон ҷои аз ҳама хос аст. дарёи хонақоҳро идомаи саргузашташ дар руди кофарниҳон ба ҷавлон ояд ва то ин резиш рӯтои пуртуғиёни шамалу арҷинак дар нуқтаи якҷояшавӣ дигар номи добаро дорад. сарчашмаи ин дарёҳо аз пиряхҳо ва барфҳои мавсимиянд ки калонтаринаш бо номи хоҷа мафраҷ машҳур аст, ки дар баланди 4427 метр аз сатҳи бар қарор дошта, хушбахтона аз ҳисоби ҳарорати пасти маҳалли ҷойгиршавиаш ба нурҳои офтоб тобовар аст.
جایی که ما از ایستادگیم یک دوبه میگون، یکی دایره ارجینک و دیگر دایره شمال خونقو به نام خونقو دایره چش اومده یک جای میشود و بعد این رفته به دایره کوپرنیون همیشه میریزد. سرچشمه از اینها از پیرخو سر بشن. انا چیزی که در خطرکوه هیسور مخصوصا در همین دره شمال انا پیرخ هست به نام خوجا مفرج که بلندیش از 4427 متر است. بلندیش از همه ساحتی بلندترین در خطرکوه هیسور همینه. پیرخش پیرخی چندین ممکن چندین عصر باشد. اینا هیچ کاری نمیتوند. انا از همین پیرخو جوری میشود. انا اکنون پیرخو چی است؟ پیرخو این منبع حیات است. انا با بلندی و برای خود سیاحان علاقه یک خودش دارد که در روح بلندی برآمدن در روز پیرخی که هست دیدن و این چیز این خودش یک چیزی خودش دارد. از بس که در ارجینک دیگر اهالی زندگی نمیکرد کشیدن قوای برق هم ضرورت نداشت. ولی علمان اکادمی علم‌ها با مقصد آموزش اقتدار انرژتیکی دریای ارجینک یک نیروگاه خردی را ساختند که تا 20 خانه را با برق تامین کرده میتوانست. در همینجا اولین بار همین پایگاه خردی برقی موندن. اینجا در این پایگاه بسیار علم‌ها اشتراک کردند. یک تجربه بود که تجربه ها علاقه بیاد پیشروی گرفت. از بسیار دیوهایی که خرد بودن و از ساحتی از چیز مرکز دور بودن بی برق بود، امکاناتی برق گرفتن و چیزاش نداشتن. خودشون از همین دیده و در اون جاهای هم همین تجربه گذروندن ساختن. من مخصوصا از ارجینک که بالا پایان با انرژی صرف تامین از چیزی خودشون از یک آبی که جاری میشد و باز توربین رو گرفته همین گنراتور موندگان، گنراتور برق دهنده موندگان برق حاصل میکنن. آب باشد علاقه خودش این برق هست. تدریجاً سالهای 90 3 کیلومتر بالاتر از پایگاه سیسمیولوژی بعضی از ساکنان سابق ارجینک از وادی به کوهستان کوچیدند و از روی تعامل مردم کوهستان باغداری و زنبوری عسل‌پروری را رواج می‌دادند. آنها با خود نوع‌های گوناگون درختان میوه‌دهنده را با خود آورده بودند و امروز در این موضع خوشباد و هوا درختان ناک و سیب و گیلاس حاصل خوب می‌دهد. امروز در این موضع دو روستا هر دو در شفاعت یکدیگر با فاصله 2 کیلومتری آباد و زیبا می‌گردد. مکتب‌های تحصیلات میانه عمومی ساخته شده امسال بنگاه طبی نیز به فعالیت آغاز نمود. ساکنان ارجینک حفظ محیط زیست را یکی از وظیفه مهم خود می‌شمارند، زیرا زندگی در کرانه رود و طبیعت زیبا بازداشتن چنین مسئولیت را به بار می‌آورد. ما آموزگاران همون خوانندگان خصوصا درس‌های اکولوژی می‌فهمونیم که مثال درخت باید مشینونیم، درخت زیادتر کنیم در همین گرد و اطراف، نه تنها در این ارجینک بلکه در تمام تاجیکستان باید ما درخت چیکار کنیم، درخت زیادتر کنیم که تا که همون باد هوای ما رو تازه کنه، طبیعت ما رو زیبا کنه. گل و گیاه زیاد کنیم، درخت زیاد کنیم. اینجا زنبور پروری هست. مثال زنبور از همون درخت میره، گلی همون سیب مثال اینکه گلی گلوس و دیگر میوه گلی و گردآلود میکنه. اول خصوص باید طبیعت رو ما احتیاط کنیم. طبیعت رو مثال همون قدری که ما طبیعت رو زنده کنیم همون قدر در درختی ما، در زنبوری ما، در همه چیزی که در این روی زمین است همین البته اکسیژن در کار است. همون اکسیژن استحصال که کرد مثال همون درخت چی میشود؟ هر گونه کسلای هر خیله مثال از بین میرود، طبیعت ما تازه میشود. همه این از همون درخت و اکسیژن وابسته است.
яке аз онҳое ки аввалин шуда дубора ба Арҷинак баргашт Меҳроҷиддин Сироҷов мебошад. ӯ боғи сердолу дарахтеро бунёд кард ва яке аз занбурясалпарварони номӣ ҳам ба шумор меравад. реҷаи кори занбур соати 4:30 саҳар мехезанд. саҳар ба фақат ман ин гулҳо нам надорад. ҳамун гула намдориш бад перги мебиёрад дар пош шабнами ҳамин гул ба дар пош перги мебиёрад. баъди мана ин абед ки шуд соатҳои 1 ё 2 баъд шаҳд ҷудо мешавад. афтоб ки гард шуд баъд шаҳд ҷудо кунӣ баъд шаҳд мебиёрад мана ин асал ҷамъ мекунад. баҳор ба мани ҷангал ба мепарад то 3 километр баъд мепарад. 3 километр баъд аз 3 километр то 3 километра шаҳду манамиш асалу ҳама чӣ мебиёрад. агар манами хеле сабз манами хеле чиз бошад ча фоидаи калон дорад. асоси ин занбура афзоишашу хоб чизаш зиёд шудан фақат ҳамин алаф табиати бой дар кору. лаҳзаҳои ҷолиби умраш ҳангоме ки дар таътили тобистона набераҳояш ба сайри Арҷинак меоянд ва касе ки ба коре ба ин ҷо меояд ҳатман ӯро ба меҳмонӣ даъват менамояд. дар бораи табиати зебои Арҷинак бошад гуфтаниҳои зиёде дорад. кокоти хоб гулхари кӯҳӣ ба мани акатча ҳаст инҷо хоб ба мани пудинаи кӯҳӣ ҳаст хоб бароси асалабад лифток ҳаст як намуди ва чанд намуди хорҳо ҳаст ҳамин ҳамаш асал мебиёранд. табиат ягон чиз бароси занбур нест. фақат табиат дар кору муҳити зисти ҳамин зебои кабудизор дар кору. ҳамчунин дар Арҷинак 3 ширкати сайёҳӣ ташкил ва чандин истироҳатгоҳҳои замонавӣ бунёд карда шуданд. сол то сол тарҳи ин гӯшаи кӯҳистон дигар мешавад. ба сайёҳон тақрибан дар фосилаи 200 километр то макони сукунати пиряхҳо хатсайрҳо ҳам таҳия карда шудааст. роҳ ба сӯи он ҳам ба таври пиёда ва роҳи мошингард сурат гирифта аз анбӯҳи бешазорон мегузарад. дар ин ҷангал хирсу рӯбоҳ, бӯзи кӯҳӣ ва суғуру хубон ва гур хеле зиёд аст. болотар бошад бабри барфӣ ҳам вомехӯрад, вале ин ҷонвар хеле эҳтиёткор мебошад. пиряхҳо барфҳои мавсимӣ ва боронҳо асосан такшин шуда бо чашмаҳои софу аз ҷиҳати экологӣ тоза табдил меёбанд. камшавии пиряхҳо боиси камшавии сатҳи оби чашмаҳо ва дарёҳо мегардад. тавре мушоҳида мегардад дарёҳо ва обҳои равони деҳа мусаффо ва ҷолиби диққат аст. охир ин кафзанӣ дам ба даму қадам ба қадам обҳоро чӣ қадар ботаму фоидабахш мегардонад. аз ҷониби дигар дар таркиби чунин обҳо намак ва дигар минералҳо аз рӯи меъёр буда дар феҳристи обҳои нодир шомиланд. маҳз ҳамин омил аст ки чунин дарёҳои кӯҳиро гулмоҳию ширмоҳӣ барои умр ба сар бурдан интихоб кардаанд. вале аз касе пӯшида нест ки миқдори моҳӣ солҳои охир дар дарёҳо кам мешавад ва аз омили гуногун вобаста аст. дар ин маврид иқдомҳои дӯстдорони табиат дар гӯшаҳои гуногуни кишвар боиси пайравӣ мебошад. пойгае ки худи академия дорад дар ҳамонҷо ма як ҳавзи моҳӣ ташкил кардам. на ба он хотире ки гирифта истифода бурдем, ба он хотире ки ҳамин сабаби дилсӯзӣ бар худи табиат. дар ин ҷо ман моҳичаҳоро парвариш мекунам ва ба ҳамон дайрое ки аз тарафи Арҷинак ҷорӣ мешавад обаш назар ба дайрои ча гармтар аст, худи ширмоҳие ки дар инҷо тобовар аст, дар инҷо сар медиҳам. ҳамин хусусият аст ки ҳамин дайрода хеле моҳӣ зиёд шудааст. сокинони мавзеи Арҷинак имрӯз хоҳиши зиёде доранд ки чун солҳои қаблӣ номгӯ ва миқдори моҳиҳо дар рудҳои кӯҳӣ ҳудуди мазкур зиёд шавад. ҳамчунин дар барқарор кардани масоҳати ҷангалзор низ саҳм мегузоранд. албатта
خودروشن است که طبیعت زیبا را فقط دوست داشتن کم است. این مهر و محبت را با حفظ و نگهداریش باید توام ساخت و چنین کسان را مردم انسانی کامل مینامند. дарахтони сӯзанибар на танҳо ҳусни табиатанд, бо ҳисоби миёна ҳар кадоми он соли даҳо тонна чангу гази карбонро фурӯ бурда, ҳавои тоза оксигенро ба атроф иҳдо менамоянд. одатан аз 700 то 900 сол умр доранд. мегӯянд ки дарахти арча 100 солу 200 сол дар ҳолати табиӣ фақат решаашро мустаҳкам менамояд. дар қаъри хуррасангу шах ба худ роҳ меҷӯяд то дар ҷое ба хокрезаҳо панҷа занад. боз анбӯҳи ҷангал иродати дар ҷое ба вуҷуд овардани чашмасорон мӯътадил нигоҳ доштани ҳавои гармро доранд. бо он решаҳои чуқур намиро аз қаъри замин ба боло мекашанд. ин чакраҳои ноаёнӣ дар шакли намӣ тадриҷан ба шакли чашма дар ҷое фаввора мезанад ва дарахтони сӯзани барг ҳаргиз дар ҷое ҳам нагуфтанд ки ин чашма маҳсули заҳматҳои решаҳои ман аст. долонаҳои кӯҳӣ ва дигар рустании бисёрсолаи баландиҳо низ дар чунин амал моҳиранд ва одатан дар мавзеи сахти замин сангрезаву шахҳо ба самар мерасанд. ин гирумони табиӣ мақоли бо сӯзанчоҳ кофтан астро мушобиҳ мебошад. ҷорӣ шудани руду чашма, насимҳои паёпайи рудхонаҳо, сангари пиряху шинои моҳиҳо дар муқобили ҷарёни дарёҳо ва устувории арчаҳо решаҳои наҳифу қавӣ ба якдигар доранд ва дар арҷинак ин хосияти табииро мардум аз рӯи мушоҳидаи бисёрсола дарк кардааст. навои обшорон, табли табиат, суруде ки дар тобишаш бархурди сангу харсангҳо дар кафпораи рӯдҳо бо хониши паррандаҳо дар насими дарёҳо худ як оркестри табиӣ аст. Thank you.